уникальность ёфтан дар коро ёфтан дар кор ки ҳамин уникальности шумо ба ҳамон маҳсулоте ки шумо мебароред ки ҳунаре ки шумо доред куҷо ба талабот ай кадом тарафи дунё ба ҳамин чӣ ба талабот ай нигоҳ кунед. Ман якта мисол мебарам, диққат кардастед ага ман ҳамин бозори Россия бинед ага тамоми сухофрукташ ба чои мо баст. Ҳамин бозори вес Россия Қазоқистон сухофрукташ бозораш даст ба чои Тоҷикбай. Барои чӣ ҳамин бозори сухофрукта ҳамин мардуми мо гирифтан тоистанд. Чибаки майнаи сари ҳамин мардуми ҳамон Қазоқистону Россия воба ҳаст ки рас ҳамонҷо ба Тоҷик истода фурӯхтан аст, яке ба ахунаш оварда фурӯхтанад. Ман ҳамон ҳамонҷо магазино дорем, вақте ки ҳамин ман продавитсо русоя мемонем ёки мисол украинсоя мемонем ёки ҳамон дигароя мемонем, фурӯш меафтад. ҳамон ягон тоҷика мебинем ки руси гап задан наметод ё ягон узбек мебинем ки вообще гап задан наметод. ҳамин ели ҳамон калкулятор ки сифра ҳисоб кунад шуд вай орех гудаги миндал мегӯд, ин миндал гудаги як чиз дига мегӯд, ҳамоно савдо зур мекунад. чиба ки ҳамоно ба бовар дорад одамо. чиба ки ҳамин дид ки ҳамонҷо ба тоҷик истодааст мегӯд значи вай ахунаш худаш овардаги. Агар ки бинад ки дигар одам онҷо истодааст вай гом мекунед перекупчика қимат фурӯхтана. Ман ҳамина номаш чи сила маркетинг. Диққат кунед. То есть ҳамин чиза бачаҳои мо алҳамдулиллоҳ ки як кас ду кас ё се кас фаҳмид ҳамин сар кард ба аста аста дига бачаҳо мо ёд гирифтан ҳамин хел рафт.